Шав шуд, ба даёди мо расид, ки Исфандиёр сок надорад. Аку меем. Биё, биё. Фармар сигарет кашистае. Хунук шудай ҳаво. یه روز در ویدیو دادم نکن دادم چیه با گفتی چخواه سیگار قصیش نیه باید خمه درسه как ты куришь, да, да, одной рукой камера. Метавонем бадем бигзарем? Не, наметонем, барои ки айси як гала омадистай. Шумо омадист? Не. Аю парам дута. Мерем 2 соат дар пеши поезд местем, дар рафти магазин. Ай ҳей, ай пушт омадистан. Исфандиёр, хунук? Хунук? Ята. Одаме ки ай светофор намегзарам, хеле азоб мекашад. Айси тамом шуд. Инем я мурда барин омадеста, инем кадоме ауди рафт. О, гузашт. Дар бораи чӣ гуфтанӣ будум? Подписчико мара гуфтум, ку дар бораи ми барго ҷора намервон нависта я одам. Я бо я бор дига нависиян, ки иҷа дворник надора, чеқа чирки нависиян, хеле баргои зард дора да. Иҷа чи хеле хай одамое ки дар митсинанд, медонанд, ё хеле ранги химон ба ҷоруб намераванд, хеле ята пуфкунак я чи дора, ранги пылесос, короче, просто труба калонтарака, ҳава қати пуф мекунад ин баргора. Оли кама ҳар я ин баргора пуф мекунад, ба ҳам пуф да як ҷо ҷамъ мекунад, баъд ӯ ҷамъкардагиро бояд мебардоранд, дар рӯи як чи бор мекунанд, ба мебаранд. Ина мисол, мисол, на мо ҳамхали бедое ки дар ҳамиҷа ҳастанд, дар ҳами шаҳри Душанбе, мо дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ зиндагӣ мекардем, ҳами ай майдаҳкимо ними хали барго фақат мерехтам бедо, мо ҳамеро меруфтем, бай хали кӯҳча мекардем, дар мегирондем да. У вақтҳои союз, у вақт мумкин буд дар гирондан, ва баъдтарак законе ки мумкин неста, короче, дар гирондан, ҳаму дуд кардан биромадак, баъди ҳаму дига мусор мебаранд, мепартоянд. Агар не, мо меруфтем, ҷамъ мекардем, дар мегирондем. Ино бошанд, хали пуфак кати ҷоруб қати не, вообще надидам ҷоруб. Овози ҳаму вайшай, ҳаму буғ мекунад ку, пуф мекунад. Ҳаму видеои пештара дар парк гуфта будумтон ку, аваяю не, раҳ ростай чӯша. Соат қариб 8 шудестай, барои ҳами ҳаво уже торика. 7 шудестай, 8-ам не. Ана неким вай замин тозакунакшон чанг нашава гуфта, боя мошин дига хеле параш дар видеои пеш тарам астай, я параш оҳания то метяхариш мусрора ҷамъ мекунад. Хулоса, чанг намекунанд, намерувани ҷора. Ам хеле аку як рӯз дига якшами пешакӯи хонаша ба щёткое ку, щёткое ки дарозаи дастош, ба ҳаму ҷамъ кардиста буд шохҷоруб. Короче, ман дар иҷа дидагӣ нестам, подписчику. Ҷоруби обычный монанда надидам, ян ҳаму ҷорубакҳои турецкий дида будам, дар як видео карда будам, майдатаранд. Ӯ хали ҷоруби худмонай ку, дар Саховат мефурӯшанд, сирх, да об тарш мекунӣ, сирхиёш мебурай ку. Ӯ хали ҷоруб умуман дидагӣ нестум. Шохҷоруб ку вообще надагим. Шохҷоруб амҷада биёри, агар шинонӣ, ох, бо ё чанг кардан намемонанд. Коршона осон мекардем немисора. Хулоса, намқа гап гуфтанем будум дар бораи ҳамин, барои чи ҷо берунош чиркинай. О, гапом тамом шид, чӣ? Як соат влог, замин, осмон, не, пылесос, пылесос ва барго. Пылесос ва барго. Бисёр ё нав гап мезанам, мегум Исфанҷоса ҳа. Чӣ? Ов гуфтеса, ё магазин нарасем, ов гуфтеса. Қанчой метиҳем, не сока мега ов. Любой намуд ови сафед меорем, ча қанчои хеле не ов, ана именно сок. Чанд кас нависа ки видео кунед, чаро видео накардесе, тамбалӣ кардесе. Охи уже рӯзо тоғ шудагиян, ҳеҷ интересиам нест, охо ҳозира шуда. Чия видео кунам? Ами баргора, ами дарахтора. Барои ми дар охири видео мепартом ята видеои Дилафрӯзу кира. Дилафрӯзу Машара. Э Дилафрӯзу Шарафа. Мепартом хеле бозӣ карда будам, барои ки видео 7 минутӣ кардам, мегӯянд ки кама ҳечи маъне надора 7 минута. Яки тамошо не, усул тамошо 22 минутара. Воҳ меги 22 минут дида меша тамошо не ки ҷузуш не тамом мебин тамом шида. Ҳеҷ каса берун набровардем. Ма Дилафрӯз миём гуфт, ма Шарахай гудакбон мондем. Шараф рафтем, хе Шараф боиз. Шарафа як соат дорахам рафтем, қатима рафтем. Не, не, не. Кай ки мо уже тайёр шудем ва хес гуфтем, уже поздно намери. Хабарги боиз дора. Аслан бояд мо мерафтем Алди, не ки дури бадай, барои мерем Нето. Чормағза бинед, чо чормағзи хушрӯ, инқадарие, иловне ҳар яташ инқадара. Донашам на мондиё. 100 граммаш 79 цент, як килош қариб 8 евро, 80 сомони худме. Магар магазина нишон чунтон. Писта, ман амиям чиз гуфтагим, каштан. Хай иниш ба маза ка. Ангур, масалан, 2 евро. Ана канали МТ85 мадан хеле рӯй када ба маза буда. Манго. Бо чай ҷада кишмуда нишон чим слива. Картошка, картошка я сомона 89. Булочка тамом шуда. Же фаромарз медонам чӣ мегӯ. Монда дар кураи найхели булочкаҳои молочный барои Исфандиёр. Хадигаи чӣ надорум нишон чимтон пазишко маҷбуре бо амир ай ина интересный булочка ча буда. Чӣ кати боша? Сметана, кстати. Хотя пашава ма мондам шам хали, чун мондия. Бибинем чанд сум як шастуну. Мегзарем ба қисми соко да иснам. Сок мегирему меравем. Где-то инами синода. Шашта чой, 8 сомону 34 дирам. Колай ҳама арзани германский ина меоянд 39 центан. Хай фармарз мега не рекомендую, не кризис да мешава рекомендовать кардан. Кола арзона. Монда дар хора сок чаи майдача. Анаи 1,39. Ани мо мегирем барои Исфандиёр 10 дона дорад. 4 6 10 дона. Ай сокои детский ина выгодный, да? Уже чизои солинави биромада ина бинед. Дар шоколадка. Буна хеле звёздочку. Ай Феррера Роше. Ю ба маза не ки анами Феррера Роше ҳама чизош ба маза. Нархшонам ба маза. Ана иноша ки бо инина бинед Рафаэлла қати открыткаш и буда қариб 3 евро. Рафаэла зур се дона Рафаэла доштай. Надринаш открытка ина менависе. Зур неки, а? Ина ира Рафаэлаш будаю. Ой, амра чапа мекунам ба амиди. Ина хеле гиш будай. Феррера Рошеш будай. Хай, короче, дурунушда. Ой, менависида. Соли нав табрик менависи. Записчико ҳамарамо меғалтум. Штраф накунанд мо дар инҷа. Сори, сори, ина иношам. Чӣ нависагия? Клайне чумчи, короче. Айна иноам зур. Ём ба мазан. Обзор подарки. Чикона тайёри ба соли нав, инаи худи Дед Мороз. Рафтем. Инаҳа Дед Морозикоам биромадиян. Дар кӯдакӣ мо хел мекардем, дуруями пур шоколада. Не, шоколад хел мекардем, мегазиян ха шоколад, ки пустое ку. Иҷадам ами обзори подарочко. Неям чизи нав буда, нав дидим ира хушрӯ. И Снегурочка ино. Исфандиёр намефаҳмад соли нави чия. Худ монда праздники соли нави интересно. Ина ира гирам. Ина ира мегирам, мерем дар хона мекушоем. Интересненький. Бебин. Обзор от Феликса. Обзор от Феликса. 79 центр подписчиков барои мегирим, да? Фармаз барои ки ақл агар кор фармонда фармонӣ азоб намекашӣ дар зиндагӣ. Охир мо то рафтем, хоза меканам азоб. Вай бигӣ. Маънаш подписчикои хеб дар якканабин, 24 та дорад. Фурьерин так аст, якуми декабр, декабр, декабр чи меша, якум то 24 мо. Чорта. 24 та дошта. Чия якум то 24 мо? Якум мебурдай. Я таи бихӯрана, мо иҷа 20 касем бихӯрем.